сархати хабарҳо. вайронгариҳои борону сел дар бархе ноҳияҳои тоҷикистон. дар таркиши қандаҳор чанд нафар кушта ва захмӣ шуданд. боздошти 5 кас бо иттиҳоми фолбинӣ дар хатлон. салом бинандаҳои гиромӣ, умедворам хубед ва навиди бомдодиро тамошо доред ки аз студияи душанбе тақдиматон мешавад. имрӯз ҷумъаи 22 март аст. бар асари боридани борони шадид шоми дирӯз дар бархе аз минтақаҳои тоҷикистон сел омада роҳу пул ва киштзорҳоро вайрон кардааст. дар чанд наворе ки корбарони радиои озодӣ аз ҷумла аз ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ фиристоданд, дида мешавад ки селу ярч купруки маҳалла ва заминҳои киштро вайрон кардааст. аз ин пештар кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҳушдор дода буд ки ҳавои номусоид то 27 март боқӣ монда хатари лағжиши тарма пешгӯӣ мешавад. ин кумита ҳамчун хабар дода буд ки бар асари боридани боронҳои шадид эҳтимоли боло рафтани сатҳи оби рудхонаҳо вуҷуд дорад ва аз аҳолӣ даъват кард ки ҳангоми истифода аз роҳҳои кӯҳӣ эҳтиёткор бошанд, воситаҳои нақлиёти худро ба сафар омода созанд ва то ҳадди имкон аз рафтан ба минтақаҳои хатарнок худдорӣ намоянд. дар пайи як бомбагузории интиҳорӣ дар шаҳри қандаҳори афғонистон дасти кам 3 нафар кушта ва ба камияш 12 нафар захмӣ шуданд. хабаргузории Reuters ба нақл аз пулиси маҳаллӣ эълон кардааст ки ин бомбгузорӣ рӯзи панҷшанбе дар рӯбарӯи як бонк дар Қандаҳор рух додааст. дар баёнияи раиси пулиси Қандаҳор омадааст ки ин таркиш бештар ғайринизомиёнеро ки барои гирифтани пули нақд дар назди бонк ҳузур доштанд ҳадаф дошт ва кушта шуданд. дар ҳамин ҳол бахши афғонистонии радиои озодӣ ба нақл аз як манбаи огаҳ аз бемористони Мирвайси Қандаҳор шумори кушташудагони ин ҳамларо 4 ва шумори захмиёнро 25 нафар эълон кардааст. бар пояи ин гузориш бештари кушташудагони ин ҳодиса аз аъзои гурӯҳи Толибон буданд. ба навиштаи хабаргузории Reuters, масъулияти ин таркишро гурӯҳи Доиш ба уҳда гирифтааст. 5 нафарро дар вилояти Хатлон бо иттиҳоми фолбинӣ дастгир карданд. мақомот гуфтанд онҳо ба корафтодагон гӯё аз ғайб ҳарф зада ваъдаи ҳал шудани мушкилро медоданд. манбаъ аз ин афрод Раҳим Иброҳимов, сокини ноҳияи Кушониён, маъруф ба Домулло Абдураҳим, Наргиз Қурбонова ва Иди Моҳназарова, сокинони шаҳри Леваканд ва Ҳолдан Кучакова аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва Наргиз Ғоибназарова аз ноҳияи Фархор ном бурдааст. раёсати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон мегӯяд онҳоро дар пайи як амалиёти санҷишӣ боздошт кард ва аз хонаҳояшон як қатор ашёи барои сеҳру ҷодуи истифодашаванда мусодира карда шуд. дар ҳоли ҳозир назари гумонбарон ва наздикони онҳо ба иттиҳоми мақомот маълум нест. ба онҳо пардохти аз 3600 то 4320 сомони ҷарима таҳдид мекунад. фолбинӣ дар Тоҷикистон маън аст, вале чораҳои мақомот ҷодугариву фолкушоиро аз байн набурдааст. ҳоло дар бораи як марди ҳунарманд аз ноҳияи Қубодиён қисса мекунем ки мегӯяд бештар аз 30 сол аст қуроқдӯзӣ мекунад. ҳунари дасти ӯ бештар манзили навхонадоронро оrom медиҳад. ӯ мегӯяд ҳамчун як марди ҳунарманд ки хеле каманд кори дӯзандагӣ мекунад, пушаймон нест ва сокинон ҳам ӯро бо ин ҳунараш эҳтиром мекунанд. гузориш дар бораи як марди қуроқдӯзро ҳамкори мо Зарангези Наврӯзшо тақдим мекунад. интихоби ранг ва мато барои Худойназар Ҷабборов бисёр муҳим аст. сафеду сиёҳ ва ками ранги сурхро барои болишу курпаи қуроқӣ интихоб мекунад. агар мато пахтагӣ ё бахмал бошад, қуроқӣ зеботар мешавад. Худойназар Ҷабборови 55 сола 31 сол боз ба қуроқдозӣ машғул аст. матое ки аз латтаву порчаҳои хурду реза офарида мешавад. гирдишда қуроқ монда болиш кардати мега ҳамин гулдузира миёра худшон кида дар коре миёра ҳамин гулдузида гирдишда ҳамин қуроқ мемонем болиш карда тайёр карда метавонем. муштарионаш бештар курпаву болишт ва курпачаи қуроқиро барои навхонадорон фармоиш медиҳанд. Худойназар Ҷабборов ягона қуроқдӯз дар ноҳияи Қубодиён аст. ҳунаре ки занон бештар ба он шуғл меварзанд. барои ин ҳунараш ҳеҷ гоҳ таъна нашунидааст ва баръакс аз дӯзандагони номдор аст. ягон кас соли ягон чи гуфта ҳамаш раҳмат мега хизматша кардаги ҳама қишлоқ одамон. ман фахр мекунам ки ақиби ҳамин мошина ҳамин қаман рӯзгор ма чӣ карда истам.
бештари муштарионаш занон ҳастанд ва гоҳо мардон низ муроҷиат мекунанд. Болишту курпаи қуроқро занон фармоиш медиҳанд, вале ин ҳамдиҳаи Худойназар Ҷабборов барои худаш яктаи ё ҷелак фармоиш медиҳад. Худойназар ман майдаиш медонам, ана ҳама одам меяд закас мекунад. Барои чи закас мекунад? Ҳамин кориш маъқулай меояд ҳаминҷа. Ман омадам ҳамин корак чӣ кунад? маъқулай манда кориш. маторо барои дузандагӣ аз Душанбе харида меорад. Матое ки дар сурати шустан ҳам рангаш намеравад. Гоҳо матоҳоеро ройгон мегирад, на барои дузандагӣ, барои осорхонаи хусусияш. Инуро ҳар ҷо гирифтим, инуро ҳамаша. Ман ин дутаам ҳозир алоқата гирифта. Ман ба те гуфтам инуро. Ана ино ҳамаша оча мондаga ино. дар осорхонаи Худойназар Ҷабборов на танҳо либосу матоъҳои қадима, балки хуму кӯзаҳо низ ҳаст, ки аз аҷдодонашон мондаанд ва ё баъзеро аз хонаҳои мардум ҷамъ овардааст. ҳама чизе ки мехоҳанду мехоҳед дар ин ҷо ҳаст. тозатарин ахбор, гузоришҳои видеоӣ, шарҳи ҳодисаву таҳқиқоти журналистӣ. заминаи радиои озодиро насб кунед ва ҳамаи инро бо ангушт задан ба телефони ҳушманди худ ба даст биёред. субҳи 21 март ҷасади духтари ноболиғеро аз дарёи Қаратоғ 45 километри ғарби Душанбе берун оварда барои ташхис ба мақомот супурданд. Мақомот гуфтанд ноболиғи 17 сокини деҳаи Қаратоғи шаҳри Турсунзода соати 4 субҳи панҷшанбе худро ба дарё партофтааст. Мақомот то ҳол сабаби ҳодисаро расман эълон накарданд. ҷузъиёти дигари зиндагии ин духтари мактабхон, соатҳои охири умри ӯву андешаҳое ки аз сараш мегузашт маълум нест. ҳар сол садҳо нафар дар Тоҷикистон ба ҷони худ қасд мекунанд. баъзе аз онҳо ҳамроҳи худ кӯдаконашонро низ ба об мепартоянд ё меовезанд. Кумитаи кор бо занон ва оила хабар дод ки танҳо дар соли 2023 198 зан худкушӣ карданд. Омбудсмен ё ваколатдори ҳуқуқи кӯдак дар маърузаи худ гуфтааст ки дар соли 2022 69 ноболиғ даст ба худкушӣ заданд ки 31 нафарашон духтарон буданд. бахши як рӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бахозода тақдим мекунад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихи 22 мартро фаро мегирад. 22 марти соли 2018 дар шаҳри Нью-Йорк мақомоти тоҷик эъломияи Созмони Милали Муттаҳид оид ба маъюбонро имзо карданд. Ин санад иҷрои ӯҳдадориҳо дар заминаи таъмини ҳуқуқи афроди имконияташон маҳдудро дар кору зиндагӣ тақозо мекунад. Дар Тоҷикистон беш аз 150 000 маъюб ба сар мебарад ва нафақаи нокофӣ, имконияти маҳдуди кор ва шароити номусоиди маишӣ аз мушкилоти калидии ин қишр гуфта мешавад. шуро аз соли 1993 22 март рӯзи ҷаҳонии об таҷлил мешавад ки ҳадафаш таваҷҷӯҳ ба масоили дастрасӣ ба оби поки ошомиданӣ мебошад. ба ҳисобҳои Созмони Милали Муттаҳид дар сайёра беш аз 2 миллиард сокин бидуни дастрасӣ ба оби амни ошомиданӣ ба сар мебаранд. барои Тоҷикистон ҳам ин масъалаи доғ аст ва ҳисоб шудааст ки то соли 2021 дар кишвар 35% сокинони Душанбе ва 68% деҳот аз дастрасӣ ба оби поки ошомиданӣ маҳрум буданд. 22 марти соли 1944 олими физикдон ва ситорашиноси маъруф Хурсанд Ибоддинов таваллуд шудааст ки дар 76 соли умраш барои рушди илми тоҷик ва наздик кардани он ба мардум заҳмати зиёд кашидааст. Хурсанд Ибоддинов яке аз ташаббускорони таъсиси ихтисос ва кафедраи нави астрономия дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон буд ва 12 сол то соли 2014 раиси Институти астрофизикаи Академияи илмҳои Тоҷикистон будааст. муҳимтарин дастоварди Ибоддинов дар ошкор кардани таҳаввули кометаҳо ва алоқамандии онҳо бо дигар ҷирмҳои системаи офтобӣ будааст. қурби асъори хориҷӣ нисбат ба пули сомонӣ дар рӯзҳои ид бетағйир боқӣ мондааст. имрӯз 1000 рубл ба 118 сомонию 20 дирҳам баробар аст. бар асоси қурби таъин кардаи Бонки Миллии Тоҷикистон, имрӯз $100 амрикоӣ ба 1095 сомонӣ ва 100 евро ба 1187 сомонӣ иваз мешавад. шумо
шумо навиди бомдодиро тамошо кардаед. Хабару гузоришҳои бештарро метавонед дар вебсайти радиои озодӣ дар ин суроға озодӣ.орг ва саҳифаҳои он дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо кунед. То дидори баъдӣ, худо нигаҳдор.